ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. ассалому алайкум. вақте ки мегуфтанд ки диловар дар бораи худкушӣ гап зан, дар бораи худкушӣ гап зан, дар ин мавзӯъ гап зан. медонед, гумон мекунам ин мавзӯъ бисёр мавзӯи нозук аст. зеро ин фикр танҳо фикри ман аст. зеро вақте варақ мезадем аз бузургон, ягон порчаи шеърӣ ё ягон нафар дар ҳамин бобат нанавиштааст. баъд ҳайрон мешудем, чаро дар бораи худкушӣ нест. мегӯям ки шояд эҳтимол аст ки онҳое ки ин фаҳмишро надоранд, инро дарк намекунанд, шояд бедор шаванд аз ин дида як роҳи ҳалол аст, як роҳи наҷот аст гуфта. шояд медонед, чанд паҳлӯҳояшро дидем. имрӯз хостем ки атрофи худкушӣ каме суҳбат кунем. як чизро сараввал дағал мефаҳмонам ки нафаре ки худкушӣ мекунад, чӣ дар ҳар душвориҳое ки меояд, дар байни замину осмон мемонад. яъне ки дигар ё дӯзахӣ мешавад. ана ин тавр гӯем. аз рӯи динӣ ҳамин тавр аст ки оне ки аз тақдири худаш ваӣ накарда, яъне ки тағйирот ворид кард. тақдире ки парвардигор офаридагор кашид, ӯ аз ӯ норозигӣ аз он дигар карду даст ба худкушӣ зад. шумо тасаввур кунед, вақте ки мегӯем ки мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, нигоҳ кунед, мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. эй ҳеҷ, зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мапеҷ, дони ки зи одамӣ чӣ мемонаду бас. акунӣ нигоҳ кунед, вақте ки гуфт мо ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ, баъд гуфт эй ҳеҷ, охир дони ки ин ҳеҷ аст, вай ҳеҷ аст, пас зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мапеҷ. медони зи одамӣ чӣ мемонаду бас. пас гӯем ки дунё дурӯза аст, пас гӯем ки паҳлӯ нагаштем, ҳама рафта истодем, дунёи абадӣ ӯст. пас чаро тоқат намекунем? бештар дар бораи ошиқӣ мегӯянд, барои дӯстдоштааш наметиҳад ё ки дӯстдоштаашро ваӣ намекунад, баъд мегӯяд фикр мекунад ки роҳи наҷот ҳаст ё чиз. эй беақлҳо, эй хоҳаракон, медонед, дунёро зер кардааст мард. якташ ин фақат одат аст, беақлона. вақте ки ба як кас одат кардед, ба дигар тоқат карда наметавонад, баъд гумон мекунад ки роҳи наҷот аст. пур хушрӯи зебо, пур, ҳамин ҳеҷ кас нагиратон. дуввум, нафароне ки як муаммо доранд, як қарздорӣ мешаванд ё чизи дигар, як мусибат болошон мебиёд, фикр мекунанд ки биё роҳи наҷот ҳамин аст, даст ба худкушӣ мезанем. на охир, парвардигор ҳеҷ касро ба қадри нотавоноияш имтиҳон намекунад. парвардигор офаридагори мо аст, инженери мо аст. ӯ медонад хуб ҳар муаммое ки ту аз ӯдаш мебароӣ медиҳад, оне ки аз ӯдаш намебароӣ намедиҳад парвардигор барои ту. бидон, ҳамин модар вақте ки фарзандашро кор мефармояд, ҳар чизе ки ҳаст мегӯяд. он намегӯяд ки кӯдаки майдаро мисол мегӯяд ки рафт фалон чизро гир, болиштро инҷомон, ё чизҳое ки медонад. намегӯяд як кӯдаки 3-4 соларо гӯяд ки қопи ордро гирифта он ҷа бар, ё ки сатили оби вазнинро бардор. яъне ки ба қадри тавоноияш модар ба ӯ. парвардигор ҳам инчунин. як нафар назди як бузурге омад, гуфт ба ман чизе бигӯед, ман худамро мекушам. гуфт чӣ шуд? чаро худатро мекушӣ? шарм намедорӣ марди калон? гуфт муаммо дорам, аз зиндагӣ сер шудам, мехоҳам даст ба худкушӣ занам. нигоҳ кард, гуфт ай мард, вақте ба дунё омадӣ ҳамин муаммо, ҳамин проблемаҳоро доштӣ? гуфт на. вақте меравӣ, вақте ки мемурӣ ё ҳар коре ки ҳаст меравӣ, оё ба худ мебаришон?
гуфт на пас чӣ мехоҳед? чун гуфтем парвардигор ҳеҷ касро ба қадри нотавоноиаш имтиҳон намекунад, лоақал ғами худро намехӯред, ғами падару модарро бихӯред. баъдан нафаро бибинед даст ба худкушӣ мезанад, дигар як умр модарошон сӯхта мегарданд, ғами падару модарро хӯред. ҳамин тӯли чанд моҳ бо чанд нафаре ки вақте ки ҳамсӯҳбат шуда будем занг мезаданд, мегӯяд ки мехоҳам даст ба худкушӣ занам, мехоҳам ину он, ҳамаашро санҷида барондем дар муддати кӯтоҳ. бештараш ҷин доштанд. як ҷине ҳаст ки ёр мешавад, ӯ баъд ӯро қарор намегузорад, мегӯяд фақат такя бар он мекунад ки худатро куш. ё як нафари дигар вақте омада буд, ҳамин гарданҳояш сурх буд. Ман гуфтам ки чӣ кор кардед? гуфт ки ҳамин фақат мехоҳам ки вай. вақте ки суҳбат кардем тӯли як сол, тӯли як соат суҳбат кардем, гуфтем хи мон ҳамин духтарро ба ҳолаш. Не, пас чӣ мехоҳӣ? ҳозир мебаранд назди мулло, мехононанд, месӯзонанд ину он. урус буд, русӣ гап мезад. хулас аз таҷрибае ки буд 50% агар ки ин ва бошанд, яъне ки аз сабаби муаммо дигар 50% дигаш ҳамин гуна буд. агар ки рафту дар хонадон дидед, чанд нишонаҳо дорад. Нишонаҳое ҳаст ки агар ки бинед ки бисёр гарданашон дар кунад, гарданам дуюм ё гардан ё шикам меқапад, ё мардум намефурад, ҳамин ҷое ки серодам аст намефурад, кӯдакош намефурад, ё ки дар кӯча бошад, табаш болидааст, аммо хона ки омад шавҳарро рӯи дидан надорад, ӯ намегузорад. бисёр ҳолатҳое ҳаст ки инҳоро аз ин, аммо мо намефаҳмем. барои ҳамин бинед дирӯз ҳам як нафарро, як кадр буд, як ҷавон Московро тамом карда омадагӣ буд, як кадр ояндаи мо. ҳамин хеш шуд ки падару модараш ӯро ба девонахона доданд. вақте бурдан инҷо больница, беморхона, фалон, то куҷоҳо набурдан, ҳеҷ чиз нашуд. дигар ҳамин чах шуду, дигар ҳамин дасту пояшу на роҳгардӣ метонист, ҳамчун инвалид шуд. ба дусе ҳамин ҳамсинфони вай доштанд, гирифтану аз ҳамин девонахона баёнот навиштану тӯли як соат гуфтанд ҳаминро як барем хонона. бурда мехононанд ки дар тӯли 2 соат ҳамон ҷавона дубора ба зиндагиаш, ӯ ҳоло яке аз корманди бениҳоят бузурги ҳамин вилоят ҳаст. мисоли оддӣ, агар ки ӯро наҷот намедоданд, ӯро ба қатл мерасонед. барои ҳамун ин роҳ ҳам ҳаст ки вақте ки дидед ин нишонаҳо, вақте ки дидед ки ҳамин аз ақл берун рафтор кард, аз ин маълум мешавад ки ягон париёраш ё чизе ҳаст ки ӯро боз зуд ин роҳашам дидаанд дар кор. ҳамин чанд бовар кунед, дар тӯли як моҳ агар ки 10 нафар ҳамин масъала қати вай карда бошад, қариб 7 нафараш ҳамин гуна буд. ман доимо кӯшиш мекардам ки кӯмакшо расонам, ба он хотир ки зарар ба кӯдакошон нарасонам ё чиз. ин чиро мо барои шумо гуфта истодем ки на он ки барое ки тарсед ё чизи дигар. На, охи гуфтем олами инс аст, ҷинс аст. барои ҳамун баъдан ворид мешавад дохили инсон, баъд инсона ба ҷудогиҳо, оила аст, чун гуфтем зану шавҳарӣ дигар намехоҳад. баъд кӯшиш мекунад ки даст ба худкушӣ занад. агар ки мо пеши ин роҳҳоро гирем, ино барои он аст ки чашматон боз шавад ва мебинем ки бо чанд оилаҳои дигарро барқарор мекунем. доимо кӯшиш мо ин буд, мегуфтем ки агар ки як оила обод шавад, тинҷ бошад, ҷомеа тинҷад. ҷомеа ки тинҷ шуд, кишвар ҳамаш аз оила сарчашма мегирад. барои ҳамун доимо кӯшиши мо ин аст ки даст ба худкушӣ назананд, ҷудоиҳо нашавад. мавзӯъҳои рӯз хело зиёд ҳастанд, аммо мо инқадар зираку донову мутахассису муллову ё чӣ нестем ки барои шумо чизҳои содда оддие ки аз доим устод мегуфт ки дайте людям то что они хотят, ба мардум де он чӣ мардум мехоҳад. мавзӯъҳои рӯзе ки аз сабук аст, сабук содда карда барои шумо мефаҳмонем, то ки як нафар ҳам агар аз зиндагӣ
ислоҳ шавад, мо хеле хушҳол мешавем. Як нафарро наҷот деҳ, ба ҳамаи шумо дахл дорад. Чӣ мебинед ки ҳамин ҳолатҳое ки як нафарро наҷот деҳ, гӯё дунёро наҷот додӣ. суҳбат кардем, шояд аз гуфтаҳои ман хатогие бошад. эътибор надиҳед. доимо мегуфтем шумо хубашро ба худ гиред, он чӣ ки ба шумо зарур аст, нохубашро метавонед паси сар кунед. худро эҳтиёт кунед, аз ин корҳои зишт хоҳаракон бештар худдорӣ кунед. саросема нашавед, мебинед ки вай мегузарад. ба худкушӣ ягон роҳ ҳал нашудааст, ягон кор ҳал нашудааст. муаммо доред, муаммои шумо ҳал шуда нест. баъзан ширкатҳое ҳастанд ки ҳар гуна инсона кӯмак мекунанд. ё дар зиндагӣ баъзан келинҳо ҳам занг мезананд, бисёр занг мезананд, мегӯянд ки ҳамин азоб буд гап. охи ҳамин қадар китобҳоро мехонем, ягон бузурга надидем ки роҳат дида боша. ҳама дар зери шиканҷаву азоб буданд. ҳама бузургҳо. зиндагӣ бо ҳамина ширин аст. тоқат кам. тоқат. худоҳафиз.